види мисол гуфтем, биёрем мисол меорам. Дар як ҷузъияти муносибатҳои ғайриоиномавӣ дар қисми ҳарбии 04-080 воқеъ дар ноҳияи Конибодон 12 июни соли 2015 содир шудааст. Ин қайд нокарда гузашта намешавад. Хизматчиёни ҳарбии қисми ҳарбии 04-080 Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимов, сержантон Раҳимов, Комрон Чорибоев, Сулаймонов Раббони Мирзохонович дар содир намудани ҷинояти 391 қисми 1 банди Б ва Назаров Айём Раҳимбоевич бо моддаи 373 қисми 2 банди Б В Г Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи нисбати ҳамин аз тарафи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд иҷозат барои ҳабс гирифтан дода шудааст. Онҳам ки ҷиноята содир карданд ки дар ҳангоми хизмат ба муносибатҳои ғайриоиномавӣ роҳ дода ҳангоми бо қундуқи автомат ҷабрида раҳматова задан дар гулӯш задан ба охир ами бардоштаи ами ҷароҳатҳои ҷисмонӣ ҷабрида раҳматов ба ҳалокат расидааст. Амира қайд мекунам. Дар нимсолаи аввал соли 2015 ҳамин ҷинояте ки 4 ҷиноят содир шудааст, аз ҷинояте ки оқибати бо марги ҷабрида ба охир расидааст, амира қайд мекунам. нисбати онҳо тафтишот идома дорад. Дар ҳолати исбот шудани гуноҳи судшавандаҳо ҷазои пешбинӣ намудаи кодекси ҷиноятӣ таъин карда мешавад. ин ба анҷом расидагиш нест парванда. Дар айни ҳол дар тафтишоти пешакӣ аст. ба суд ворид шавад, аз тарафи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд баррасӣ гардида ба шумо маълумот дода шавад. Мумкин бо иштироки телевизион ба сар мегирем ки ҷинояти як парвандае ки баррасиш тамом шудагӣ нестанд дар 6 моҳи аввал нест? Не, баррасӣ шудагӣ ҳаст. Аст менаҷон баррасӣ шудагӣ ҳаст аз тарафи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд бо як ҳолати муносибати ғайриоиномавӣ байни хизматчиёни ҳарбӣ Сафарзода Субҳонбек Азим аз тарафи суди ҳарбӣ ба 5 сол маҳрум сохтан аз озодӣ маҳрум карда шудааст. ин ҳангоми адои хизмати ҳарбӣ ва ҳамхизмати худ муносибати ғайриоиномавӣ рафтор карда зада ҷоғашо мешкунад. дар куҷо ин ҳодиса шудааст? Дар қисми ҳарбӣ 08901 дар дивизияи Чкалс. ҳамин сол ё сол? Ҳамин сол. Дар нимсола аввали соли 2000. яъне ҳамин парванда ҷанба шуда танҳо як парванда ҳукм баромад. Нисбати 5 сол маҳрум сохтан озодӣ. Дигар парвандаҳо дар ҳоли баррасӣ, се парвандаи дигар.